Чуноне ки шумо хабар доред, дирӯз роҷеъ ба гум шудани як писарбачаи 8 сола бо номи Руслан Зигансов дар сомонаи Оила Тиҷаи хабар нашр шуда буд. Баъди нашр шудани ин мавод дар сомонаи Оила, бисёриҳо ба ҷустуҷӯи ин писарбачаи гумшуда рафтанд ва хушбахтона Руслани гумшударо аз наздикии бозори Саховат пайдо карданд. Барои тасдиқ намудани хабари пайдо шудани ин писарбачаи гумшуда мо ба рақамҳои додашуда занг мезанем ва бо модар ё ин ки бо ягон нафар аз наздикони Руслан дар тамос мешавем. Алло. Алло. Баба. Салом алейкум. Акама дирӯз шумо қати дар тамос шуда будум барои Руслан. Шумо Руслана ёфтен ё ки не? Ёфтем. Ира ай куҷо дарёфт кардем писарчара? Я мама панионо чикап ҳамсояшона. Тавча телефона дошт, ҳам телефони қайти кардо. Ҳам нишовардане шиам ёфтам. Ҳолаташ хубе охи? Ташаккури зиёд. Баъд шумо намедонем ки дар ин қадар вақт дар куҷо будаи кӯдак? Яким куҷои хона яхша шушон рафтани буда ҳам хеле. Умра ҳагум кадай. Фаҳмо. Раҳмати калон. Хабари пайдо шудани Руслани 8 соларо ҳамсояи онҳо тасдиқ кард ва бино ба гуфтаи ӯ Руслан ба хонаи кадом хешашон ба меҳмонӣ рафта, роҳро гум кардааст ва ӯро дарёфтанд.